пажӯҳишгоҳи амрикои Gallup дар гузориши ҳамасолаи худ навиштааст, ки Тоҷикистон амнтарин кишвар дар ҷаҳон мебошад ва сокинон ба полиси кишвар эътимод доранд. ин дар ҳолест, ки дар як соли ахир хабарҳо дар бораи шиканҷаву даст доштани маъмурони полис дар боздоштҳои ғайриқонунӣ расонаӣ мешаванд. абдураҳим қаҳоров, вазири собиқи корҳои дохилӣ ва дабири собиқи шӯрои амнияти Тоҷикистон, эътиқоди худро ба беҳбуди мустамари сохторҳои дохилии кишвар иброз дошт. боварии мардум нисбати кормандони мақомоти милитсия ниҳоят баланд аст. амнияти ҷамъиятӣ ба фикри ман хуб таъмин карда шуда истодааст. генерали бознишаста Тоҳир Норматов, сардори собиқи ситоди вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон, бархе костиҳоро тасдиқ кард, аммо таъкид намуд, ки амнияти сокинони Тоҷикистон дар солҳои ахир ба таври хуб таъмин карда шудааст. В отдельных случаях эти моменты тоже есть. Одних никто не скрывает. дар бархе мавридҳо камбудиҳо низ вуҷуд доранд ва касе онҳоро махфӣ нигоҳ намедорад. ба навиштаи расонаҳо чанд тан аз кормандони милитсия низ барои қонуншиканиҳо боздошт шуданд. аз суҳбатҳо бо ҳамкорони собиқам огоҳӣ дорам, ки роҳбарияти вазорати корҳои дохила дар мавриди дертар вокуниш нишон додани кормандонаш ба шикояти сокинон сахтгир аст. боз ҳам мегӯям, дар ҳар кор дастовардҳо ҳам ҳаст ва ҳам камбудиҳо, вале ҳоло дар фаъолияти вазорати корҳои дохила пешравиҳо бештар аст. Есть свои недостатки, их надо устранять. МВД не стояла на месте, она постоянно совершенствовалась. алихон икромӣ, як афсари собиқадори бахши санҷишҳои тиббии суддии вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон, ҳарсола ба коҳиши мудовими омори ҷиноятҳо ишора кард. мутаассифона садамои нақлиётӣ зиёд шуда истанд. масалан ана мисол садамои нақлиётии марговар зиёдтар шуданд. хуб дар хуб ҷиноятҳои ҳаст, ҷиноятҳо албатта беҷиноят намешавад. ҷиноятҳое ки мисол шакли сабуку мисол шакли миёнаву дигараш аз ҷой дораду мутаассифона мешавад ҳолатҳое ки нисбати кормандони мисол милитсия мисол парвандаи ҷиноятӣ оғоз мешавад барои ҳадди ваколат баромадан ҳаст ҷой дораду хай албатта мегӯм нисбат ба солҳои пешина хеле кам шуда гирад. ин мушоҳидаҳо алорағми ҳаводиси ахир монанди марги Абдуқаҳҳор Розиқов, сокини шаҳри Кӯлоб, ва қазияи Лакат ва Латукуби сокини Ҳамадонӣ аст. ҳуқуқшинос Шокирҷон Ҳакимов муътақид аст, ки қонунгузории заминаҳои ҳуқуқӣ барои пешбурди фаъолияти сохторҳои вазорати корҳои дохилӣ фароҳам овардааст, вале чанд омиле аз тавсияи ин амр ҷилавгирӣ мекунад. то замоне ки шиканҷа, муносибатҳои коррупсионӣ баромадан аз ҳадди ваколати хизматӣ, дарку эҳсоси бидуни назорати ҷомеаи шаҳрвандӣ ва воситаи ахбори омма будан вуҷуд дорад, самаранокии кори милитсия камтар мешавад. Шокирҷон Ҳакимов афзуд, ки стратегияи ислоҳоти милитсия дар соли 2013 тасвиб шуд ва қарор буд дар соли 2020 милитсия ба полис ивази ном мекард. ҳадафи ислоҳот дар боло бурдани сатҳи кормандони ҳифзи ҳуқуқ, мубориза бо фасод дар сафи онҳо, аз байн бурдани шиканҷа ва муносибати бераҳмона бо боздоштшудаҳо буд. вале дар оянда ин ислоҳот вазифаи асосии ин нерӯро барои ҳифзи мардум равона месозад ё барои ҳифзи ҳокимият табдил медиҳад, рӯшан нест.